ғариб бача фақат кор зиқар бега эфир яке шинос мешава ба ном ясминаи сангдил чақчақо да эфира уни якдигара савол кардан дӯст медори ягон каса просто гапошона задан номерота навис даличка чақчақ мекунем ғариб бачарам танҳо гуфт ишқ оғоз мекунем ягон намуди сайдори вайбер векеви имо дихтане надорум фақат сухан кунен шумо аввал якам ма багӣ дига надаро эфир қасам ба алло хур намедорам мемонам ай кофир ғариб бача бовар кард гуфт имо кишо тамому корои мекади агар расидак ба анҷом қасамои хурдагид беғазадичка намехом оста бача дӯст дошт гуфт хушбахт мешем тамом шави дароз хоб надоштам ба дел баданда алоқа мегуфт хиёнат накр мегуфта дил ти то қарӯз ба ёди модар ҷонаш бадак дар хатар ҷони ман шавқо кунай корома мастм чалпар майли ба зеби ма хоб ки марани хоб мерам телефон накушта кефи дором диданаш кентомам соати диси якиши занги телефон наломая меро бефидро тез меро ҷон тенҷия кадайчен кадена малахон бадро аруси тарифи табин горо рагузон срочни баромада эфир нависон даличка мара бахш меро ҷон гапта да замин замил тимос мара бахш ҳаётам бетаноле қадиш ҷан кард бача дихта ай ҳаёт безорай бадзора кард дил ма ёфтак бо ганоша бахшидам хотири дӯсториём бо қатиш гап задам хуйнае гуфта тоқат кам бо қатиш хандидам болои сухтан намако ботелча зайнит қамидам бода байн мо ҷангираз бо хабари якдигар набад бояд дихтараш чӯбатам бачаи кордарак набад занги телефонакай меро мара шум метам ман меро ҷа дӯст медорам билет мегирм пешиш мерам ман тарки тенҷаке мекунам мерам пеши ӯ масиди гапи модарам намекунам шу дори дӯст дошта ба худошо чаш бо саволаш метао гиря кардам мега да савол ҷавоб шо мета мара маҷбури шу натенояндама насӯзонен ман меро ҷа дӯст медорам мора якҷо кунен ки наметонам бе ӯ орзуву ҳавасомай шумо намефаҳмен ночоу баром нафасомай ясмина гирья накун интизорша ман миём тазеби хонаи мои якти хушбахтӣ мехом бармегардам интизорша мерем хонаи бахт модар мора интизорай бина дар рӯи тахт Yo, Alexan Van Leonuma ай дафтар дия ғарибача меҳроҷон бахшидамаша ба ясминаш ай дим қисмша маро ибид баровардамаш. Yo